ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Вақтҳои охир оиди пайдо кардани ҷои одам тариқи номери телефон, тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ якчанд видео доштем ки мардум инро хело хуб қабул карданд ва аз ман хоҳиш карданд ки оиди ҳамин мавзӯъ зиёдтар видео кунам. Имрӯз дар бораи яке аз саволҳои хело муҳим ҷавоб мегӯям ки инро мардум хело аз ман зиёд савол мекунанд. Оё одамро тариқи селфи камераш тафтиш карда мешавад? Албатта мешавад. Вақте ки мо дар телефонам Google аккаунт созават мекунем, он шартҳоро ягонташро нахонда дале мекунем. Ин яъне мо худамон иҷозат медиҳем ки дар Google мо дар местоположении худро, контактҳои худро, хулоса ҳамаи расму маълумотҳои шахсии худро мо дар он ҷо иҷозат медиҳем бо хоҳиши худамон. Google аз мо талаб мекунад ки яъне мо дар зери назорат гирем контакт, местоположение, галерея мо худамон иҷозат медиҳем. Рости гап, ман худам ҳам нахонда дале карда аккаунт созават мекунам. Чӣ? Шумо мехонед? Биё монеде ба гуноҳи худ қоил шавед, шумо ҳам намехонед. Мо худамонро бо дасти худамон ба дасти Google аккаунтамон месупорем. Ҳатто телефон хомӯш бошад ҳам моро метавонанд назорат кунанд. Боварӣ надоред? Пас видеоро то охир тамошо кунед. ҳоло шуморо ҳайрон мекунам. рафтем. дӯстони азиз, имрӯз мо як аксияи калон эълон мекунем. умедҷон як лаҳза бист. дӯстони азиз, имрӯз дар ширкати роҳнамо як аксияи калони телефонӣ эълон мекунем. Аз 15 декабри 2019 то 15 январи 2020 аксияи калони телефонҳо эълон шуд. Redmi Note 8 як книжни чихол падарка, дарунаш ба як нехел чихоли падарка дорад, як стекло, ҳамаш 12500 рубл месад. ҳам нархаш арзон шуд, ҳам як книжни чихол падарка. Note 8 Pro 64 гигабайташ 15400 рубл месад, 128 гигабайташ бошад 16400 рубл месад. ACS ин аси нест. ACS ранги A53 камера дорад, отпечатки палецшам дар экран ҳаст. нархаш 12900 рубл месад. чихол стеклош падарка. Samsung A30 бошад 11900 рубл месад. чихол стеклояш падарка. Инчунин ҳаст хайскрин, телефоне ки чихол, ламинат, наушник ҳама дарунаш аст, ҳамагӣ 6900 рубл месад. ҳатто доставкашам бепул аст. Redmi 8 32 гигабайт памят, 5000 мАч батарея, ҳамагӣ нархаш 9400 рубл месад. Redmi 8 64 гигабайташ бошад 9900 рубл месад. дар ин ҳоли стекло падарка чихол дар дарунаш дорад. инчунин ҳаст яке аз телефонҳои арзон, ҳамагӣ бо нархи 8200 рубл. ин низ 5000 мАч батареяш, чихол стекло, доставкашам бепул аст. A50 бошад 15500 рубл месад, чихол стекло, доставка ҳама дар дарунаш. чихеле ки мебинед заказҳо бе ҳамин аксияам хело зиёд ҳастанд, мо ба ҳар ҳол дар ширкати мо аксияи калон эълон кардем, чунки қариб ки ҳар рӯз 100 нафар занг мезананд мегуфтанд ки мо аксияро иҷра дорем. аз ҳамин сабаб мо аксияи калони телефонӣ эълон кардем. рақамҳое ки мебинед, занг занед, заказ кунед, оператори мо ба шумо ҷавоб мегӯяд. телефонҳо ба тамоми стансияи метрои Москва курьер мебарад, ба дигар шаҳру вилояту посёлкаи Федератсияи Россия бошад, тариқи почтаи Россия равона мегардад. ҳатман занг занед. қариб ҳама медонем ки телефон тариқи дастгоҳи мавҷудӣ, яъне базови стансия пайваст мешавад. чунин дастгоҳҳо имрӯз хело зиёд мушоҳида мешаванд. дар ҳамаи телефонҳои мобилӣ имейл номер вуҷуд дорад ки телефонҳо ба базови стансия ҳамеша тариқи ин номер регистратсия мешаванд. имейл номер дар танаи коробкаи телефон ва ё тариқи ин секретни код, яъне звёздочка решётка 06 решётка муайян карда мешавад. дӯстон, шояд саволе ба миён ояд ки оё без сим-карта ҳам телефонро назорат кардан мумкин аст? албатта мумкин аст. агар дар телефон сим-карта набошад, ба 112 яъне экстрени служба занг занем, занг зада мешавад. ҳамин тавр не? телефон бо ёрии имейл номер ҳамеша дар дастгоҳҳои мавҷудии пайваст шуда меистад. аз ҳамин сабаб мо метавонем ки ба экстрени служба занг занем. дар филмҳои пештара медидем ки батареяро аз телефон ҷудо мекарданд. телефон бошад аз базовой станция ҷудо мешуд ва ҷояш бошад номуайян мегардид. аз ин маълум мегардад ки мо имрӯз телефонҳоро хомӯш ё без симкарта гирем ҳам
телефони мо ҳамеша дар назорат боқӣ мемонад. маҳз ҳамин сабаб буд ки смартфонҳои имрӯзаро батареяшро ҷудо карда намешавад. имрӯз бо имей номер ҳатто метавонед рӯзи барориш ва модели телефонро низ муайян кард. ба ин сайт даромада инҷо имей номери телефонро менависем. маълумот оиди телефон пайдо мешавад. силки ин сайтро дар поёни видео мегузорам. роҳи дигар, ҳар рӯз мо менависем, ҷустуҷӯ мекунем ё чизеро дар интернет мегузорем ва ҳамаи инро каси дигаре аз пушти экрани мо нигоҳ дорад. программаи махсусе ҳаст ки расмҳо, лайкҳо, текстҳои смсро скопировать карда ин маълумотҳоро ба компанияҳои рекламӣ ё пулис мефурӯшад. акнун дигар муошират, ҷустуҷӯ ва маълумотҳои махфӣ яъне секрет шуда наметавонанд. як-ду мисол меорам. масалан, ба як дӯстатон бо смс ё ин ки намедонам бо тариқи телефон мегӯед имрӯз футбол меравем. пас аз чанде ба Google медароед, дар он ҷо як-ду хабар оиди футбол. YouTube медароед, видеоҳо оиди футбол мебаранд. аҳамият диҳед, агар ягон номи шаҳр ё ягон давлатро дар телефон 2-3 бор гӯед, масалан Санкт-Петербург, пас аз чанде мебинед ки дар шумо авиабилет ба Санкт-Петербург ё ин ки гостиница дар шаҳри Санкт-Петербург чунин реклама пайдо мешавад. аз ин маълум мегардад ки моро ҳам назорат ва ҳам гӯш мекунанд. дӯстон, ҳоло як чизи аҷиби дигареро мегӯям ки шуморо ба ҳайрат мегузорад. боварӣ надоред? диққат! агар мо имрӯз дар смартфонҳо аккаунт регистратсия накунем, телефон монанди як калкулятор мешавад. мо маҷбур ҳастем ки дар телефон Google аккаунт сохта барномаҳои лозимиро гирем. баробари сохтани аккаунт дар телефон, Google назоратро аз болои телефони мо оғоз мекунад. имрӯзҳо дар куҷо мегардем, чӣ кор мекунем? барои инро фаҳмидан ба сайти Google медароем. мои действия. ба сатри аввал мегузарем. боз мои действия. инҷо ҳар коре ки дар телефон иҷро шуд нишон медиҳад. боз ба саҳифаи қафо бармегардем. каме поён хронология Google карт пайдо карда дохил мешавем. дар ин саҳифа Google нишон медиҳад ки мо дар кадом нуқтаҳои замин рафта будем ва ҳамаи инро сабт карда мемонад. Google маро нишон медиҳад ки ман дар Панҷакент, Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб, Самарқанд, Москва ва боз якчанд давлатҳои дигар қарор доштаам. ҳай биёед фарз кардем мо дар таърихи 10-15 моҳи гузашта ё ягон рӯзи соли гузаштаро гӯем. дар куҷо будем, куҷо рафтем, на ҳама ёд дорем. лекин Google ҳамаи инро медонад. хуб биёед ягон рӯзеро аз ҳаёти ман интихоб карда мебинем. ина 1 июни 2018 ман аз тарафи Ивантевка Митишӣ омадам, баъдан Москва, пас аз он Химки рафта будам ки ин рӯзро тамоман ёд надорам. лекин Google инро медонад ки ман чӣ қадар бо мошин, бо метро ва пиёда роҳ рафтам. хуб боз мебинем 1 сентябри соли гузаштаро ки ин рӯз ман ба Самарқанд сафар доштам. он ҷо расм гирифтам, тамошо кардам ва бо самолёт нишастам Москав омадам ки ин ҳам сабт шудааст. тааҷҷубовараш ин ки ман дар телефонам тамоман симкарта надоштам. симкартаҳоямро дар Тоҷикистон парохта ба Самарқанд омадам, бо самолёт нишастам ва ба Москав омадам. ҳамаи ин ҳам аз чашми Google беназорат намондааст. хуб мегузарем ба як роҳи дигар. яке аз коргарони махсуси бехатарии компютерии рус Игор Кривченко нишон медиҳад чӣ хел одамро осон назорат кард агар номери телефони оро донед. дар программи махсуси компютерӣ дохил шуда рақамро мечинад ва чӣ тавре ки мебинед дар телефони журналист занг меояд. ба ин хакер ҳамагӣ як чиз лозим аст ки журналист телефонро бардорад. журналист гӯширо бардошт. тамом, ӯ пурра дар таҳти назорати ин хакер қарор дорад. Слушайте, а я же камеру не включал. Я же вам сказал, что я уже подготовился. И в данном случае я уже за вами слежу. Игорь объясняет. Камеру в телефоне любого человека можно включить на расстоянии когда угодно. Невидимый глаз будет сутками наблюдать за всем, что вы делаете, а вы об этом никогда и не узнаете. Этот нехитрый фокус можно проделать с любым телефоном, который подключен к интернету. Шпионить можно за любым из нас. Так, ну вот если я выключаю телефон. Выключайте. Кладите в карман. А почему там осталось? Подождите. Он у меня выключен.
А дело в том, что на самом деле вы-то его выключили, а я-то его не выключил. И ваш сигнал идет ко мне на компьютер. То есть, получается, где я бываю, кого я вижу и что я говорю, все вам слышно. Да, абсолютно. ин буд боз як роҳи дигари назорат. хуб дӯстон азиз, ин буд видеои навбатӣ. фикрҳои худро ва дар оянда оиди кадом мавзӯъу видео дидан мехоҳед, ҳатман дар комментария нависед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда, худо нигаҳбон. хайр. Қайм видео қине ам хе мавзӯъ. Камера куште? Ало.